ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, ин нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор аст ки ин лаҳза мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Шаҳзод Раҷабзода. душанбе шаҳре аз шоҳкориҳои истиқлол, хонаи умеди тоҷикони ҷаҳон, мазҳари муҳаббату садоқат ба ватан, макони дӯстдоштаву амн ва шаҳре аз ормонҳои чандин ҳазорсолаи миллати тоҷик аст. ба шарофати сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдому ташаббусҳои самаровари раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, пойтахти Тоҷикистони соҳиби истиқлол шаҳри Душанбе ба яке аз шаҳрҳои пешрафтаи ҷаҳон табдил ёфтааст. Юсуф Ғанизода шарҳ медиҳад. раванди бо суръати созандагиҳо, марҳилаи нави рушд ва мукаммалсозии инфраструктури муҳим, нигини пурҷилои тоҷи миллат шаҳри Душанбе, пойтахти Тоҷикистони соҳиби истиқлол. ин шаҳри афсонавӣ яке аз мӯъҷизаҳои сабзу гулафшони сайёҳӣ барои ҷаҳонгардон мебошад. таи солҳои охир Душанбе бо муосиртарин имконот, симои диққатҷалбкунанда ва шароити пешрафта ба яке аз ҷолибтарин шаҳрҳои ҷаҳон табдил ёфта, таваҷҷӯҳу ташрифи сайёҳони хориҷӣ ба он рӯз аз рӯз афзун гардида истодааст. бунёди гулгаштҳои нав бо тарҳу услуби муосир диққати сайёҳонро бештар ҷалб намуда, манзараҳои ҷолиби шаҳр ба маркази тамошои сокинону меҳмонони пойтахт табдил ёфтааст. Мы в Душанбе попали впервые. Очень были наслышаны об этом городе, как о столице Таджикистана. Но впервые мы здесь. И на самом деле очень удивлены просто великолепием, просто невероятной красотой города, архитектурой, подсветка, столько тюльпанов. Вообще правительство и руководство города большие молодцы, потому что действительно так украшают город, заботятся о людях, чтобы было приятно гулять, чистота просто невероятная. нақшаҳои ояндадор ва татбиқи босамари низоми муосири хизматрасонӣ Душанберо ба раванди бо суръати рушд ворид намудааст. дар ин замина сатҳи зиндагии сокинони пойтахт ва шароит барои меҳмонони дохилию хориҷӣ дар шаҳр ба маротиб боло рафта истодааст. ба таври шинохтанашаванда шаҳри Душанбе рушд намуда, симои он низ куллан бо тарҳи муосир ва инфраструктури пешрафта дигаргун гардидааст. бунёди боғу гулгаштҳои диққатҷалбкунанда, иншооти гуногун самти маишиву хизматрасонӣ, майдону толорҳои муосири варзишӣ ва биноҳои баландошунаи истиқоматӣ ба зебоии шаҳри Душанбе ҳусни дигаре зам кардааст. сайёҳони хориҷӣ бо мақсади аз наздик дидани имкониятҳои муҳайёшуда дар Душанбеи муосир ва огоҳии бештар аз фарҳангу тамаддуни тоҷикон ба пойтахти Тоҷикистони соҳиби истиқлол ки оинаи рӯнамои миллати тоҷик мебошад, ташриф оварда аз беҳтарин шароити хизматрасонӣ баҳравар мегарданд. Первый раз в этой стране, в этом городе, я очень в восторге, мне очень понравился город. Я надеюсь, что лет через 5 он еще будет краше, и я вновь сюда приеду. Понравилось, люди очень гостеприимные, мне очень понравилось. таи солҳои охир шаҳри Душанбе ба унвон яке аз 10 шаҳрҳои амтарини ҷаҳон мавриди таваҷҷӯҳи бештари оламиён қарор гирифта, ба макони баргузории ҳамоишҳои бузурги минтақавию байналмилалӣ, мусобиқаҳои бо нуфузи варзишӣ ва чорабиниҳои сатҳи баланд табдил ёфтааст ки бешак натиҷаи сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва тадбирандешиҳои пайвастаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мебошад. дар пайи амалинамоии низоми муосири шаҳрсозӣ ва мукаммалсозии инфраструктури зарурӣ, шаҳри Душанбе ба шаҳри дорои имконоти васеи сайёҳӣ, истироҳату фароғат ва илмомӯзӣ мубаддал гардидааст. баргузории чорабиниҳои сатҳи ҷаҳонӣ дар қалби Тоҷикистони соҳиби истиқлол, шаҳодати эътирофи ҷаҳонии Душанбе ҳамчун мизбони ҳамоишҳои бонуфуз ва шаҳри амну пешрафта мебошад. бовар аст ки бо таррезии нақшаҳои нав ва татбиқи барномаҳои рушд, шаҳри Душанбе дар оянда низ дар сатҳи ҷаҳон шоиста муаррифӣ гардида, унвону мақоми арзандатареро касб мекунад. идомаи ахбор. тақвияти гузоришҳои илмӣ оид ба масъалаҳои обшавӣ ва ҳифзи пиряхҳо. таҳти ҳамин унвон имрӯз дар шаҳри Душанбе ҳамоиши омӯзишӣ барои намояндагони воситаҳои ахбори омма баргузор гардид. иброҳим Назруллозода гузориш медиҳад.
имрӯз дар шаҳри душанбе дар доираи соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо таҳти унвони тақвияти гузоришҳои илмӣ оид ба масъалаҳои обшавӣ ва ҳифзи пиряхҳо ҳамоиши омӯзишӣ оғоз гардид. ҳамоиш бо ташаббуси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷалби коршиносони байналмилалӣ ва дар ҳамкорӣ бо Бонки Осиёии рушд барои намояндагони воситаҳои ахбори омма гузаронида мешавад. ҳадафи он баланд бардоштани сатҳи дониш ва малакаҳои касбӣ дар самти инъикоси илмии масъалаҳои марбут ба обшавии пиряхҳо ва ҳифзи онҳо мебошад. зимни ҳамоиш бо мутахассисони ҷавон доир ба пӯшиши расонаии конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ки аз 29 то 31 майи соли 2025 дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад, омӯзиш гузаронида мешавад. Зимни иштирок дар ин чорабинӣ мо намояндагони васоити ахбори омма ҷиҳати такмил ва баланд бардоштани донишҳои худ дар самти ҳифзи пиряхҳо, тағйирёбии иқлим ва дигар масоили марбут ба ҳифзи экология ва муҳити зист мо донишҳои худро такмил додем ва то ҷое мусаллам аст тӯли солҳои охир ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сарварии пешвои миллат муҳтарами Эмомалии Раҳмон дар самти ҳифзи пиряхҳо ва дигар масоили марбут ба тағйирёбии иқлим бо ташаббусҳои ҷаҳонӣ ва глобалии худ дар сатҳи ҷаҳон баромад намуданд. ёдовар мешавем ки тибқи қадномаи Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар иртибот ба эълон гардидани соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо моҳи майи соли равон дар шаҳри Душанбе конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад. ҳадафи конфронси байналмилалӣ баланд бардоштани сатҳи огоҳии ҷомеаи ҷаҳонӣ аз аҳамияти пиряхҳо ва пешгирии обшавии бо суръати он, пешбурди талошҳои глобалӣ барои рафъи обшавӣ ва таъсири густурдаи он тавассути ҳамкорӣ ва амалиёти муштарак, навовариҳои илмӣ ва ҳамоҳангии амалҳои сиёсӣ мебошад. интизор меравад ки иштирокдорони конфронси сатҳи баланди Душанбе дар доираи нишастҳои мавзӯӣ, форумҳо ва чорабиниҳои канориву фарҳангӣ масъалаҳои муҳими марбут ба ҳифзи пиряхҳо, тақвияти ҳамкории байналмилалиро дар самти андешидани тадбирҳои муассир барои ҳифзи пиряхҳои сайёра баррасӣ намоянд. конфронси сатҳи баланди Душанбе қадами муассир дар роҳи тақвияти ҳамкории байналмилалӣ дар самти ҳифзи пиряхҳо мебошад. боғдорӣ ҳамчун шуғли муҳим ва даромадноки соҳаи кишоварзӣ ба шумор рафта дар раванди таъмини амнияти озуқавории мамлакат ҳамзамон ҷиҳати рушди соҳаи иқтисодиёт ва фароҳам овардани ҷойҳои корӣ хусусан дар деҳот аҳамияти калон дорад. дар робита ба ин дар шаҳри Истаравшани Бостонӣ баробари дигар соҳаҳо ба бунёди боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. Фирдавс Умаров гузориш медиҳад. солҳои охир таваҷҷӯҳи боғдорон ва саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ ба бунёди боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ бештар гардида, масъулин иброз медоранд ки чунин раванд дар ҷумҳурии Тоҷикистон феълан дар марҳилаи рушд қарор дорад. боғҳои мазкур бозичии бештари ниҳолҳо ва ҳосилнокии баланду зуд мева бастанд шинохта шуданд. чӣ тавре ки мушоҳида мегардад, агар боғҳои анъанавӣ баъди 8-10 соли шинонидан ҳосил диҳад, боғҳои интенсивӣ бошад баъди 3 сол натиҷаҳои хуби иқтисодӣ ба бор меорад. бо чунин ният имрӯз дар 1 гектар замини хоҷагии деҳқонии ҷӯрасаркори шаҳри Истаравшан ба бунёди боғи интенсивии нок оғоз намуданд. қайд гардид ки қабл аз оғози бунёди боғи интенсивӣ бо ҷалби мутахассисони самти боғдорӣ ҷиҳати ба даст овардани натиҷаҳои беҳтарин, таркиби хок ва вазъи дарахтон санҷида мутобиқати ниҳолони интенсивӣ бо замин муайян карда шудааст. масъулин тибқи қоидаи пешрафтаи агротехникию боғпарварӣ амал намуда дар наздик 1 гектар майдон ниҳолони нок шинониданд. тибқи иттилоъ замини хоҷагии деҳқонии ҷӯрасаркор 108 гектарро ташкил дода аз 70 нафар саҳмдор иборат мебошад. қаблан саҳмдорони хоҷагии мазкур тибқи талаботи бозор ва таъмини бехатарии амнияти озуқаворӣ дар 20 гектар замини хоҷагӣ боғ бунёд карданд ки алҳол нашъунамои хуб дошта ҳамасола ҳосили дилхоҳ ба даст оварда мешавад. муҳтарам Эмомалии Раҳмон чихел мебоянд ки кадрҳои ҷавон корро ба пеш баранд. мо мана имрӯз таслим гирифтем ҳамон ҷавоно тарҷам ша якҷоя посол 2 гектар замини лалмиҳои бекорхобиде ки дар ҳудуди мо мутобиқат буд ҳамвор текис карда истода бо чоҳи амудӣ ҳамонҷоро кавотизор кунем кардем. ма имсол бо давом дода истодаиму кӯшиш ғайрат карда истодем ки боз ҳам мӯлтар
و بیشتر درخشانیمو محل خود زیست خودمو زیباتر گرداندیم. باعث تذکر است که چند سال قبل با اقدام سهامداران خواجگی جور سرکار با استفاده آبیاری نمودن 1 هکتار زمین للمی خواجگی باغی نوی سیب و شفتالو و خوش بنیاد کرده شد. الحال نشو و نمای درختان میوه دهنده خوب بوده، خواجگیداران تمام جهد و تلاش خویش را جهت خوب انکشاف یافتن درختان روانه میسازند. سهامداران عزم دارند که طلبات ساکنان و بازار جمهوری را با میوه‌های از جهت اکولوژی تازه و خوش‌صفت قانع گردانده در رشد اقتصادیات مملکت و بهتر گردانیدن زندگی ساکنان سهم ارزشمند گذارند. فردوس عمرов، مضبوط بابازاده، آرزو معروفов، شهر ایستروشن، اخبار. ҳамасола дар ҷумҳурӣ бо мақсади дастгирӣ ва ҳавасмандгардонии мураббияҳо озмуни ҷумҳуриявии мураббии соли Тоҷикистон баргузор мегардад. дар даври аввали озмуни мазкур дар шаҳри Бохтори вилояти Хатлон мураббияҳои кӯдакистонҳо ва марказҳои инкишофи кӯдак иштирок намуда маҳорати гузарондаи машғулиятҳо ва кор бо кӯдаконро манзури ҳакамон карданд. ҳамкорамон дар ин хусус маълумоти бештар медиҳанд. дар шаҳри Бохтар даври шаҳрии озмуни мураббии соли Тоҷикистон бо иштироки фаъолонаи мураббиёни кӯдакистонҳо ва марказҳои инкишофи кӯдак баргузор гардид. нахуст мураббиён бо ташкил намудани намоишгоҳ қобилияти эҷодкории худро нишон доданд. аз корҳои дастӣ то лоиҳаҳои таълимӣ ҳамаи ин нишондиҳандаҳои сатҳи баланди касбият ва иқтидори мураббиён аст ки бо ҷолибияти худ диққати ҳар бинандаро ҷалб менамоянд. با راه اندازی گرداندن این آزمون ما کارمندان مؤسسه‌های تعلیمی تا مکتبی می توانیم که آن همان دانش و ملکه هایی که از خود نموده ایم نشان داده سزاوار جای نمایان گردیم. اظهار کرده شد که زینه اولی تحصیلات در مؤسسه‌های تا مکتبی برای انکشاف عقلانی و جسمانی کودکان خیلی مهم میباشد. از این لحاظ مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر باختر بهر فراهم آوردن شرایط سازگار تعلیم و تربیت کودکان تدبیرهای لازمه اندیشیده بنیاد مؤسسه‌های تعلیمی تا مکتبی را در محله‌ها به نقشه گرفته است. ذکر کرده شد که تعلیم و تربیت تا مکتبی اساس مستحکمی رشد شخصیت کودک را تشکیل می‌دهد و مربیان در این روند نقشی کلیدی دارند. مربیان با گذراندن مشغولیت‌های گوناگون از بازی‌های تعلیمی و ایجادی تا مشق‌های رشددهنده دانش پداگوژی تجربه و ملکه خود را به هیئت حکمان نشان دادند. مربیان توانستند که با تعلیم گیرندگان رابطه صمیمی را برقرار نموده محیطی را ایجاد کنند که در آن کودکان انکشاف می‌یابند. این چاره‌بینی بار دیگر اثبات کرد که مربیان کودکستان‌ها نه تنها تعلیم دهندگان بلکه تربیتگران، ایجادکار و راهنمای اولین کودکانند. آنها با مهنت خود اساس آینده درخشان جامعه را می‌گذارند. چون این آزمون‌ها به آنها امکان می‌دهد که قدردانی گردند. محمد رجب عبدالله‌زاده، دولت فیض‌الله، شهر باختر، اخبار. кадбонуи беҳтарин озмуни ҷумҳуриявӣ аст ки соли 1 маротиба дар саросари мамлакат баргузор мегардад. дар ин озмун ки аз 3 давр иборат аст, кадбонвони бо маҳорат ҳунари хешро пешниҳод намуда беҳтаринҳо бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ мегарданд. дар ноҳияи рӯдакӣ даври аввали озмуни ҷумҳуриявӣ кадбонуи беҳтарин тибқи низомнома баргузор шуд. идомаи матлаб дар гузориши ҳамкорони мо. давоми чанд сол аст ки баргузории озмуни кадбонуи беҳтарин ба ҳукми анъана даромадааст ва ин тадбир ба хотири муаррифии ҳунару истеъдод ва маҳорати кадбонугии бонувон рӯй даст гирифта шудааст. тадбири мазкур бо ибтикороти кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рӯй даст гирифта шуда дар 3 марҳила гузаронида мешавад. даври интиҳоии озмуни кадбонуи беҳтарин дар ноҳияи рӯдакӣ нисбат ба солҳои қаблӣ бо шаклу шеваи нав рӯй даст гирифта шуд. дар он бонувон ва чирадастони моҳири муассисаву корхонаҳо ва идораву ташкилотҳои ноҳия иштирок карда анвои гуногуни таомҳои миллиро пешниҳод намуданд. озмун бо мақсади ҳавасмандӣ байни бонувон дарёфти беҳтарин кадбону дар пухтани хӯрокҳои болаззати миллӣ омода намудани хӯришҳои гуногун ва ҷалби бонувону ҷавондухтарон ба касбомӯзӣ ва эҳёи таомҳои азбайнрафта пиёда гардида беҳтаринҳо дар даврҳои баъдӣ иштирок хоҳанд кард.
бояд тазаккур дод ки озмун аз рӯи 5 номина аз ҷумла ороиши дастурхон, пешниҳоди таомҳои миллӣ ва муосир, хӯришҳо ва амсоли ин сурат мегирад ки аъзои ҳакамон аз маҳсули кори кадбонуҳо дидан карданд ва маҳорати волои онҳо баҳои баланд доданд. гуфта шуд ки миллати тоҷик бо ороиши дастархони миллӣ шӯҳрат дорад. кушодани дастархон анъанаи қадимӣ буда, вазифаи асосии он сарҷам кардани аҳли оила ва дӯстон мебошад. бинобар ин занону духтарони тоҷик посдорандаи анъанаҳои неки ниёгон ва кадбонуҳои моҳири замон мебошанд ки ҳунари таомпазиро хуб доро буда онро ба насли имрӯз ба мерос мемонанд. гуфта шуд зимни баргузории озмун дар қисмати дуюми чорабинӣ ғолибону иштирокдорони фаъол бо тӯҳфаву сипосномаҳо қадрдонӣ гардиданд. бо мақсади рушди ҳунармандӣ ва дастгирии ҳунармандон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардидааст. дар ин зимн дар шаҳру ноҳияҳои вилоят барои ҷалби ҷавонон ба ҳунаромӯзӣ беш аз 18 маркази ҳунарҳои мардумӣ ва фурӯши армуғонҳо ба истифода дода шудааст, ки имрӯз фаъолияти назаррас доранд. гузориши Моҳираи Тоҳир идомадиҳандаи ин матлаб аст. ҳунармандӣ дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба як марҳилаи нав ворид гардида бо эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ки бо ташаббуси пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боз миёни мардум ривоҷу равнақ ёфт. барномаи рушди ҳунармандӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 бо мақсади эҳё ва инкишофи ҳунарҳои миллӣ ва муосир инчунин ҷалб ва ҳавасмандгардонии аҳолӣ ҷиҳати истеҳсоли маҳсулоти ҳунармандӣ бахусус барои дастгирии табақаҳои осебпазири аҳолӣ таҳия ва қабул гардидааст. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 563 нафар ҳунарманд фаъолият намуда аз рӯи усули усто, шогирд, аъзои хонавода ва кормандони корхонаи истеҳсолӣ машғули кор мебошанд. қайд бояд намуд ки раёсати агентӣ дар ҳамкорӣ бо марказ таълимии калонсолон дар вилоят вобаста ба кас фаро гирифтани шаҳрвандони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо ҳунарҳои мардумӣ марҳила ба марҳила курсҳо гузаронида теъдоди ҷавонон, бонувон ва занонро бо ҳунарҳои мардумӣ дар марказҳои таълимии калонсолони шаҳру ноҳияҳо ба курсҳо фаро гирифта соҳиби касбу ҳунар гардида ҳамзамон соҳиби шаҳодатнома гардиданд ки нуфузи ин шаҳодатнома ҳатто берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон нуфуз дорад. дар қаламрави вилоят ҳунармандон алалхусус ба истеҳсоли маҳсулоти худӣ аз қабили дузандагӣ, муҳраббофӣ, пазандагӣ, дуретгарӣ, сабадбофӣ, оҳангарӣ, чӯбтарошӣ, кандакорӣ, коркарди сангҳои ороишӣ ва нимқиматбаҳо инчунин ба сохтани ҳар гуна армуғонҳои ҷолиб сару кор доранд. дар самти рушди соҳаи ҳунармандӣ дар ноҳияи Шуғнон литсеи касбии техникӣ низ фаъолияти пурсамарро ба роҳ мондааст. шумораи растаҳо ва мағозаҳои фурӯши маҳсулоти ҳунармандӣ дар вилоят 24 ададро ташкил дода, 7 адади онҳо дар шаҳри Хоруғ мавҷуд мебошанд ки хизматрасонии босифати худро барои мизоҷон ва меҳмонони дохиливу хориҷӣ расонида истоданд. дар вилоят дар самти рушди ҳунармандӣ ташкилоти ҷамъиятии Депамире низ фаъолияти густурда дошта барои ҳунармандон курсҳои омӯзишӣ ва озмунҳоро ташкил менамояд. дар ин марказ бошад зиёда аз 180 нафар ҳунарманд ба қайд гирифта шуда дар ҷодаи эҳёи ҳунарҳои дастӣ саҳми бориз гузошта истоданд. маҳсулоти ҳар як ҳунарманд дар мағозаи махсуси фурӯши армуғон бо нархи дастрас ба фурӯш гузошта мешавад. бо дидани ин гуна зебоиҳо кас аловат бурда бори дигар боварӣ ҳосил менамояд ки Тоҷикистони соҳибистиқлол дорои табиати ҳақиқатан бою миллати зебои офар мебошад. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ахбор. рушди соҳаи варзиш бо низому услуби муосир, инфрасохтори соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи Лахш низ мукаммал карда шуда бунёду навсозии толору майдончаҳои варзишӣ дар деҳоти дурдасти ноҳия ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо маром идома дорад. бахтовари Абдураҳим тафсилоти бештар медиҳад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба варзиш диққати махсус зоҳир намуда барои ҷалби бештари ҷавонону наврасон ба варзиш дар маҳал низ ба бунёди майдончаҳои варзишӣ ва такмили инфрасохтори иншооти соҳа
تلاش به خرج می‌دهند. در ناحیه لخش از جانب مقامات مربوطه برای رشد ورزش و جلب نورسان جوانان و طرز حیات سالم تدبیرهای سودمند عملی کرده می شود. برای به تعلیم معاصر فرا گرفتن نسل جوان نیز تدبیرهای عملی گردیده، از جمله در نزد شعبه کار با جوانان و ورزش ناحیه صنفخانه کامپیوتری عملی می‌کند. این صنفخانه برای مکملسازی مهارت و استعداد جوانان زمینه مساعد می‌گذارد. همچنین در حدود ناحیه یک میدان ورزشگاه مرکزی با تعداد 5200 نفر جای نشست و $13 ورزشی موجودند. از جمله نمودهای رشد یافته ساحه ورزش در ناحیه میان اهالی گوشتنی ملی گوشتنگیری است که نسبت به دیگر نمودهای ورزش محبوبیت زیاد کسب نموده است. در دوردستترین دهه و جماعت ناحیه لخش از حساب جوانان و سخاوتمندان این دیار بنیاد تالارهای ورزشی به راه مانده شده است. از جمله در جماعت دهات پیلدان ساکنان برای فرزندان خود تالار ورزشی بنیاد نمودند تا در وقت‌های خالگی با ورزش مشغول گردند. بختاوری مهرالدین، بهرالدین اسمان الدین، لخش، اخبار. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار که مستقیما از تلویزیون تاجیکستان منظورتان گردانیدیم. در نشرهای دیگری برنامه اخبار همکاران ما شما را با تازه ترین خبرها آشنا می‌سازند. سلامت باشید.